салом мардуми тоҷик, муҳоҷирон манқиши ҷомеа. Мардуми тоҷик хеле ки шумо айман дархост карде, хоҳиш карде ки дар бораи ҳамин хизмати модар ватан дар ҷумҳурии Тоҷикистон камтар гап занам, сабаб боша, омилоша ва барои чи омади раҳмон ҳамин ҷавонои тоҷика маҷбурӣ ба хизмати ҳарбӣ, хизмати модар ватан даъват мекунна ё ки равон мекунна, ё он ки ба воситаи кормандои давлату ҳукумат ҷавонои тоҷика зада маҷбур беризогии ҷавоно ва беиҷозати ҷавоно онҳоро ба хизмати модар ватан мебаранд. ин сабаб дора мардуми тоҷик, ҷавоно, мардуми тоҷик ҳамин омади раҳмон вақте ки дар қадрат омадагиҳои ва ёрдами русову давлатҳои Европа, Британия ва ёрдами Хитой, ин омади раҳмон вазифа дошт мардуми тоҷик. ин омади раҳмон бояд ҳамин давлати Тоҷикистона, ҳамин сарзамини Тоҷикистона, ҳамин мардои тоҷик, ҳамин ҷавонои тоҷик бояд холӣ кунад. Вазифаи омади раҳмон ҳамие ки бояд ин сарзамини ин давлата холӣ кунад ай ҷавоно, ай мардои ин миллат барои фурӯхтани ин замини ин сарзамин дар Хитой ва дар дигар давлатҳо. Барои ҳамин омади раҳмон он вақте ки дар қадрат омадагиай ай 90 сол фақат ҳамин кори омади раҳмон ҳамчун президент, ҳамчун вазифадор дар ҷумҳурии Тоҷикистон, омади раҳмон ҳамун вақти президент шавиш фақат ҳамин якум кораш барои нест кардани ин сарзамин, заминҳои Тоҷикистону миллати тоҷик ва давлати Тоҷикистон. аввалин кори омади раҳмон ҳамин бесавод кардани ҳамин мардуми тоҷик ва дуюм кораш нест кардани таҳриқи ҳамин миллати тоҷик ва сеюм кораш муҳоҷир кардани ҳамин миллати тоҷик ва ахирум кораш финиш фурӯхтани заминҳои Тоҷикистон. Мардуми тоҷик бо ҳар раҳу услубу бо ҳар ҳелаву сабабо қатъи омади раҳмон бояд ҳамин замина бифурӯшад. Барои замина фурӯхтан мардуми тоҷик шуморо бояд мардои тоҷика, ҷавонои тоҷика ин сарзамини Тоҷикистон, ин давлати Тоҷикистон бояд бизанад биброра. Мардуми тоҷик ана сабаби хизмати модар ватан, сабабшо ҳозир мегӯм барои шумо ҷавонои тоҷик, мардуми тоҷик, ҷавонои тоҷик, мардуми тоҷик, хизмати шумо барои ин сарзамину, барои ин давлати Тоҷикистону барои омади раҳмон аслан лозим нест, дар кор нест. Хизмат мега омади раҳмон ватан модар мега, муҳофизати сарзамину, муҳофизати давлат мега. ин сабаб дора ин суханони омади раҳмону сиёсати омади раҳмону давлати омади раҳмон ҳамаш фалшиве ранги худаш. омади раҳмон хизмати падару модар мега, хизмати сарзамин мега. ин дурӯғ мега омади раҳмон мардуми тоҷик. вақте ки омади раҳмон хизмат мега мардуми тоҷик, ира шумо бояд бидонед ки вақте ки омади раҳмон шуморо ҷавонои тоҷика хизмат гуфт, маънои хизмат ай забони омади раҳмон, ай забони кормандои давлати Тоҷикистон, ай забони кормандои ҳукумати омади раҳмон. вақте ки шуморо кормандои омади раҳмон хизмати модару ватан, хизмати давлати сарзамин гуфтанд, бидонед ки шумо ишора меноед ҷавонои тоҷик ки омади раҳмон бо ин гапаш, бо ин суханаш хизмати модару ватан, хизмати сарзамин мега ки ишора менояд шуморо мардуми тоҷик, ҷавонои тоҷик ки ҳой ҷавоно, ҳой мардуми тоҷик, вазифаи ман фурӯхтани ин сарзамин, фурӯхтани ин давлатай. шумо бояд ай сарзамин, ай давлат буброед, бире ки шумо мана халал мерасонед, шумо мана мушай метиҳед, шумо ризо намешед, шумо муқобила менед барои фурӯхтани сарзамин, барои фурӯхтани ин давлат. ана ҳамин хизмата ташкил кард мардуми тоҷик. вақте ки шуморо хизмат мега омади раҳмон, бидонед ки мега ки
омади Раҳмон ишора мена бо сухани хизматш ки о ҷавонои тоҷик биброед шумо бире ай давлат ай сарзамин хизмат мегӯяд омади Раҳмон бидун ҷавони тоҷик ки омади Раҳмон туро ишора кард ки ту бибро ҷавони тоҷик ҷавоне ки ояндаи и давлату ояндаи и сарзамини ҷавоне ки ту бояд давлат бисозӣ ҷавоне ки ту бояд Тоҷикистона бисозӣ ҷавоне ки ту бояд Тоҷикистона обод кунӣ пеш барӣ ҷавоне ки ту илм биомӯзӣ ҷавоне ки ту бояд мафкурата васеъ кунӣ ту бояд ҷаҳона бибинӣ ҷаҳона биомӯзӣ бас ҳаво чай ба илм шая давлату и сарзамина пеш барӣ як ихтироъ кунӣ як навоварӣ кунӣ як ҷомеаро пеш барӣ ояндаи давлату ояндаи и миллата ту ҷавон ба ҷое ки пеш барӣ ба ҷое ки ояндатав таърихта бисозӣ миллатта бисозӣ давлатта бисозӣ